Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикони канали Автолайф. Рӯзатон ба хайру шодӣ бошад. Бародаро, дар мошин бозори Душанбе қарор дорем. Имрӯз рӯзи шанбе астай ва он мошиное ки шумо гуфтагӣ ҳастед, ман кӯшиш мекунам ки ба навор бигирам ва аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунем бародаро ки дар видео лайкҳоро бигзорен, коре кунем ки ҳамин видео 1000 лайк зиёд бигира ва навори нав сар насиб кардагӣ бошад. Бо рӯзи якшанбе аз ҳамин ҷо барои шуморо ба навор мегирем. Lexus GX 460 бародаро, соли 2011 Америкай. Хозирам аҷоша чӯ ба навор мегирем, тамошо мекунем. Мошин нав даромадагиай. Ана задни камерам кор мекуна. Хушбахтовата. Баро электро, кожный салон. Ҳоҷа тренировкаш 1 сол. Ҳозир агар пеш мегирем, тамошо кунем. Обогрев сидений, лифт сидений, обогрев рул, мультирул. Старт-стоп, автопилот, коробкаш автомат плюс, кондиционер кор мекуна, люк ҳам дора. Борд компютер, климат контрол. Вали мотор 4.6, ана газа бензин, гази евро 4 дора, газ хати 18-20 мехрада сатада. Бензин хади камтар. Хоб. Нақша чанд сум гуфти ака? 250, 350 та. Хоб, номерош 900 43 44 40. Yani burada aşağıda yazıyor. Güzel. Siyonu kaç metre? BMW Troika 2002 sol. Объём мотор ягачный, бензиний холи. BMW 3 Хошмандои тройка бисёрай, 4 та валон мал, 1 сол уҷа дора. Хоб, барои электро. Коробкаш механик, кондиционер дора, кор мекуна, белюк. Заводскоиш ҳамин оригиналш ҳамин майда. Просто ин мондагӣ ҳам. Оригинал ҳамаш африда майда дига. Чанд сум гуфти ака нақша? 50000 савдо мешавад. 50000 бо савдо ҳам мешавад. Номеро акара мемонем, занг мезанем. Хай буд барои шумо бештар маълумот мета. 918 57 18 96 904 58 33 30.
Mercedes E-Class 2007 солон 2007 объёми мотор 3.5 бензини холи авангард Европа чорта балона коробкаш автомат мултирул автопилот 205,000 пробег обогрев сидений лифт сидений потолок панорама задний камера кор мекунад Olmazsa çana sınıftı yaka. Yasar çana durmuşam. Yasar 15,000 somonu. Bu savdum eşya çıkılı ve amil basalay kuzov kadavu hama taraflar. Ham 600 poyza gran çıkatı. Uca dora Gran mı? gaş radno. Uca dora mı? Uca to şu. O numara telefon avgakam onu. 92 39 13 Olma numara karamem onu zang mezanim baroş mura beştar malumur ve ta hay bu inaksiyon diye nolati moşina. Toyota Camry de sol 2007 Объем мотор 2.4 газ и бензин Евро 4 ҳамин газаш ҳамин мошина ман гирем ҳамин мақсад конкрет ҳамин ҷой умаш вазият ҳамин яч меона болот мефушинера ҷои гарам сабда я буҷи хабидам ҳамин аштун марда конкрет ҷав ҳамин мошин дар хонаш хуб буд даро электромултиру автоматай кондиционериш кор мекунад белук ҷа таъмирофта шаб 5 моҳига дорам нақш 100,000 мега бу арзон ам мешавад пишта балони газа калировкаи хал конкрет накунӣ мешавад ман номихӯрам хазан ман ҳамин мошина неварам ҳай мекард дар дуни хок номро амон мешавад ка 938 84 88 28 ане кор мекунам ха номро 93 81 12 75 500,000 бу мумия дору хане шеф хеле вариантҳо алишина дорад хеле масъалаи кузов тоза юхане Opel Zafira 2000 сол як гашт объем газа бензин евро 4 а газаш евро 4 евро 4 газ хела кам мотор расход надорад дами кузами дами як гашт хела аҷоибот так ягон расход надорад мошин худаш хеле масъалаи кузовиш хадаву аҷоибот 100% масъалаи задагӣ нест якм даст вагон гирифтагиам задагӣ нест ҳуҷҷатҳоша нав кардия як сол ҳуҷҷатам дорам гази бензин ҳамаш ҳуҷҷат дорам газам даже ҳуҷҷат дорам салом шаҳр мегирам салом шаҳр тамошо кунед кондиционер дорам хане люк дорад дата электра дуним азор дама часона метавонад кондиционер агар дар коробка механик де кондиционер лук
7 جای نشست دارن. برای خفا رو چونه 7 جای نشست. چند سون گفتی اکا نقشه چند سون گفتی اکا 46,000 با معامله دارو خانه اون نقل کردم بزردم چلده کردن شکم شنیده تا تا اون نمره تلفن افغات کمونه 901 80 11 77 خب زنگ میزنین یکم برای شما را 11 77 11 77